дуруд мефиристем ба якояки шумо бинандаҳои азизи шабакаи ҷаҳоннамо. барномаи навбатии суҳбати рӯз манзури шумост ва барномаи имрӯзаи мо бахшида мешавад ба так-таки ҷавонони хушбини ватан, ҷавононе ки нерӯи аслии кишвари моро ташкил медиҳанд, насле ки ҳифзи арзишҳои муқаддаси давлатдорӣ, соҳиб истиқлолии кишвар ва пеш аз ҳама манфиатҳои миллии мо вазифаи ҷониву аввалиндараҷаи онҳост, яъне вазифаи ману ту, мову шумо. ва дар барномаи имрӯза роҷеъ ба ин мавзӯъ ҳам суҳбат мешавем бо яке аз ҷавонони ватандӯст, роҳбари гурӯҳи ҷавонони авангард дар ҷумҳурии Тоҷикистон, Фирӯз Қодирзода. Салом Фирӯз, бисёр хуш омадӣ ба барнома. ва чӣ гунае ки болотар гуфтем, хуб имрӯз анамин насли ҷавони кишвар бе ҳеҷ шакку шубҳа метавон гуфт ки ояндасози миллату давлати мо ба ҳисоб мераванд. дар ҳамин росто таваҷҷӯҳ ва дастгирӣ аз ҷониби давлату ҳукумати кишвар нисбат ба ҳамин қишри ҷомеа бисёр зиёд ба мушоҳида мерасад, ки воқеан ҳамин чораҳое ки давоми якчанд соли охир дар ин самт рӯи кор омаданд далели возеҳ аст ба ин. акнун шумо ҳамчун як ҷавони фаъоли ватан имрӯз дар ҳамин росто фаъолии ҷавонони кишварро то куҷо эҳсос мекунед? яъне онҳо то кадом андоза ҳамон масъулияту вазифаҳое ки бар дӯш доранд метавонанд ба иҷро бирасонанд? имрӯзҳо воқеан ҳам ба мушоҳида мерасад ки ҷавонони мо рӯз аз рӯз аз пештара дида, аз солҳои пешин дида, аз давраҳои пешин дида фаъолтару чолоктару ба доништару ба нерӯтар гардиданд. тасдиқи гуфтаҳои ман дар он аст ки ҳамарӯза ба воситаи телевизион, ба воситаи шабакаҳои иҷтимоӣ мо мушоҳида мекунем ки рӯзе нест ки як ҷавони мо соҳиби ягон ҷоиза нагардад, рӯзе нест ки як варзишгари мо соҳиби ягон ҷоиза нагардад, рӯзе нест ки ягон ҷавонмарди мо байрақи ватани азизи хешро дар арсаи байналмилалӣ баланд набардорад. ҳамарӯза инро мо мушоҳида мекунем ва тасдиқи ҳамаи ин гуфтаҳо масалан анамин суханҳои дар боло буда мебошад. бобати дастгириҳои сиёсати ҳукумати кишвар агар мо соатҳо гап занем камӣ мекунад ва оид ба фаъолнокии ҷавонон ҳаминро гуфтанем ки мо ки дар гурӯҳи ҷавонони авангард фаъолият мекунем ва ин гурӯҳро роҳбарӣ мекунем. фаъолияти ҳаррӯзаи мо кор кардан, фаъолият кардан, муносибат кардан бо насли ҷавони кишвар аст. воқеан ҳам насли ҷавон агар мо чуқуртар фикр кунем як насле аст ки бо он кор кардан бисёр душвор аст, чунки дар ин насл, дар ин вақт, дар ин айём дар умум шахс дорои як нерӯи махсус аст ки нерӯи хастанашаванда аст. он нерӯ бояд мо дар воқеъ ин нерӯро барои созандагӣ, барои пешбур, барои сам гузоштан дар ободии кишвар истифода барем. тавре шоир мегӯяд ҷавониро далерӣ, зиракию нанг мезебад, ирода рӯҳи солим бозии чун санг мезебад, ҷасурию фидокорӣ чу пешоҳанг мезебад, худафрӯзӣ ба роҳи донишу фарҳанг мезебад. умуман имрӯз ки шумо ҳамчун роҳбари ҷавонони авангард дар ҷумҳурии Тоҷикистон фаъолият мекунед ва соли равон аз таъсиси ҳамин гурӯҳ фикр мекунам тибқи иттилоъ 6 сол сипарӣ гардид. аз гӯем ки анамун раванди таъсисёбии ҳамин гурӯҳ мегуфтед ки идея ва афкори таъсиси чунин як гурӯҳ ки бевосита ба фаъолияташ бо насли ҷавон аст аз куҷо сар зад ва гуфтед ки бо ҷавонон фаъолият мебаред, яъне кадом ҷанбаҳои гӯем ки зиндагии ҷавонон аз шумо фаъолияти шумо фаро мегирад? гурӯҳи ҷавонони авангард соли 2014 аз ҳисоби ҷавонони фаъоли кишвар таъсис ёфт. агар шумо дар хотир дошта бошед, дар соли 2014 як раванди босуръати шомилшавии ҷавонон ба ҳизбу ҳаракатҳои ифротгароӣ, ҳизбу ҳаракатҳои террористию экстремистӣ ба мушоҳида мерасид ва дар ҳамон давра гурӯҳи ҷавонони авангард фаъолияти худашро бароҳ монд ва бо дастгирии як қатор вазорату идораҳо, бо дастгирии мақомоту иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳру ноҳияҳои кишвар имрӯзҳо тавонистааст ки шумораи худро аз 20 нафар ба
22000 нафар расонад ва имрӯзҳо намояндагии гурӯҳ дар тамоми шаҳру ноҳияҳои кишвар фаъолият мекунад. Мақсади асосии фаъолияти гурӯҳи ҷавонони авангард истифода бурдани анамин нерӯи ҷавонон, истифода бурдани анамон малакаву маҳорату дониши ҷавонон дар роҳи созандагӣ аст. Яке аз мақсадҳои асосии мо, мақсадҳои асосии гурӯҳ дар ҳамин аст, ки дар ҷавонон бояд як идеяи дӯст доштани ватан, идеяи ягонаи дӯст доштани анамин сарзаминро ҷорӣ кунанд. Дилхоҳ ҷавон, дилхоҳ шахсе, ки дар дохили кишвар аст, дар хориҷи кишвар аст, дар давлатҳои тараққикардаи дунё аст, тоҷик аст, бояд ҳатман бо Тоҷикистон ифтихор кунад, бояд ҳатман дар чӣ ҷое, дар чӣ ҳолате ки бошад ба ҷумҳурии Тоҷикистонро муаррифӣ кунад. Ба роҳе ки набошад бояд манфиат орад ва манфиатҳои ватани хешро, манфиатҳои ҷумҳурии Тоҷикистонро дар дилхоҳ макон ҳимоя намояд. як бахши фаъолияти шуморо анами кам кардани ҷинояту ҷинояткорӣ миёни наврасону ҷавонон ташкил медиҳад. хуб аз рӯи нишондодҳо, аз рӯи анамон фаъолияте ки то имрӯз давоми 6 сол гузарондед, натиҷаҳо чӣ гуна аст? оё мо гуфта метавонем ки ҷинояти ҷинояткорӣ миёни наврасону ҷавонон коҳиш ёфтааст? Як мисоли бисёр равшан мегем. Дар соле ки таъсисёбии гурӯҳи ҷавонони авангард буд, шомилшавии ҷавонон ба ҳизбу ҳаракатҳо яке аз проблемаҳои рақами як албатта дар ҷаҳон ва ҳамзамон дар ҷумҳурии Тоҷикистон буд. Ва агар мо бар соли 2019, соли 2020 назар афканем, ин аллакай проблема як нест. Аллакай ин хатар аз байн рафтааст. Аллакай ҷавонони мо дарк карданд, ки онҳо дар ҳақиқат фиреб хӯрда буданд. Аллакай дарк карданд, ки дар ҳақиқат дар он ҷо на ҷиҳоде ки анамон гурӯҳҳои манфиатҷӯ иброз медоштанд, аз аллакай ва ё рафта ба чашми худ дидан. Аллакай мо тавонистем ки аз ҳисоби ҷавононе ки пушаймон шуда ба ватан омадан, аз ҳисоби онҳо суҳбату вохӯриҳо ташкил карда ба ҷавонон, ба қишри осебпазири ҷомеа фаҳмонем, ки дар ҳақиқат дар ана мо ҷо як бозии сохтаи давлатҳои манфиатҷӯ мебошад. Ва вобаста ба сатҳи ҷинояти ҷинояткорӣ, албатта ҷинояти ҷинояткориро решакан кардан ин номумкин аст, аммо паст кардани он имкон дорад ва ҳамин аст, ки имрӯзҳо мо дар якҷоягӣ бо вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар тамоми манотиқи кишвар суҳбату вохӯриҳоро ба роҳ мондаем ва як рақамро мо мегӯем, суҳбату вохӯриҳое ки дар тӯли ин муддат мо бо ҷавонон дар ҳамкорӣ бо намояндагони вазорати корҳои дохилӣ, дар ҳамкорӣ бо вазорати корҳои дохилӣ баргузор кардем, зиёда аз 2.5 миллион нафарро дар бар мегирад. яъне ки мо дар анамин муддат анамин миқдорро тавонистем ки фаро гирем. Ва фаъолияти гурӯҳи ҷавонони авангард боз дар чандин самтҳо низ равона гардааст ва ҳама ин дар умум ҳимоя кардани манфиатҳои миллӣ, тарғиб намудан ба дӯст доштани ватан, сарзамин ва анамин зинда гардонидани ниёгон ва расму оини гузаштагони хеш мебошад. пеш аз ҳама гӯем ки кор бурдан бо идеологияи ҷавонон яке аз ҷабҳаҳои асосии фаъолияти шумо аст, ки мо баръало инро мушоҳида мекунем. чаро анамин фаъолият кардан бо гӯем ки ҷаҳонбинӣ, тафаккури ҷавонон дар сарманшаи фаъолияти шумо қарор гирифтааст? зиёда аз 70% сокинони кишварро шаҳрвандони то 30 сола ташкил мекунанд ва ҳамин аст ки ба зами оне ки мақомотҳои давлатии соҳаи кор бо ҷавонон фаъолият мекунанд, бояд мақомотҳои дигар, гурӯҳҳои дигар, ҷавонони ташаббускор бояд дар ин ҷода фаъолиятро ҷоноктар кунанд, бояд дар ҳақиқат бо идеяи худ, бояд бо анамон донишҳои худ, бо анамон ҷаҳонбинии худ тавонанд ки идеяи ҷавононро, ҷаҳонбинии ҷавононро васеътар намоянд. оид ба ҷаҳонбинии ҷавонон шумо сухан гуфтед, як калимаро иброз доштед. имрӯзҳо дар ҳақиқат ҷавонони гурӯҳи авангард низ дар ин ҷода фаъолияти ҷоногро доранд, фаъолияти бисёр пурсамарро доранд. махсусан сафари гурӯҳи ҷавонони авангард бар шаҳру ноҳияҳои кишвар як идеяи ҳаст, ки меҳмонии ҷавонон як минтақа ба минтақаи дигар, ки ин ташаббуси гурӯҳи ҷавонони авангард аст ва бисёр як аз ҷониби коршиносон, аз ҷониби шахсиятони маъруф боиси дастгирӣ буд
و این اقدام با دستگیری وزارت کارهای داخلی جمهوری تاجیکستان عملی گردید و جوانان مثلا ولایت مختار کوهستان بدخشان را به ولایت سوق، جوانان ولایت سوق را به ولایت ختلان، جوانان ولایت ختلان را به ولایت مختار کوهستان بدخشان یا اینکه برعکس چورابینا تشکیل نموده از مکان‌های یکدیگر، از شرایط زندگی یکدیگر، از رسم و آیین یکدیگر با خبر کنانیدیم و همزمان سفر گروه جوانان اوانگارد را به ولایت‌های فدراسیون روسیه، به جمهوری ازبکستان و به جمهوری‌های خارجی دور نیز به راه ماندیم و همزمان وابسته به امکانات، وابسته به همون سمت فعالیت فکر میکنم که توانستیم ذره هم باشد در رشد جوانان، در جهانبینی جوانان، در حتی ملکه و مهارت جوانان سهم گذاشته ایم. واقعا دوام سالهای اخیر همین در وسعتگیری نبردهای اطلاعاتی و نبردهای ایدئولوژی پیش از همه قشر جوان هر یک کشور که به عنوان هدفی اساسی قرار گرفتند. یعنی بیشتر همون نفرایی که میخواهند منفعت‌های خودشون پیاده کنند در این یا آن کشوری عالم از نیروی جوانان آنها استفاده میبرند. یعنی با استفاده از همون ایدئولوژی که جوانان آنها دارند هدفهای خود را پیاده میسازند. از روی تحلیل های شما، از روی آن که شما پیوسته با جوانان کار میبرید، امروز همین رقابت پذیری جوانان ما در چنین نبردها تا کجا به مشاهده میرسد؟ یعنی نسل جوان کشور ما، همسالان من و شما تا کدام اندازه میتوانند در چنین نبردها نه تنها خود را حمایت کنند بلکه توانند ارزش‌های دولتداری ما را، منفعت‌های ملی ما را حفظ کرده باشند. همین را نیز گروه‌های مخصوص، حزب و حرکت‌های مخصوص، حتی نمایندگی‌ها و تشکیلات‌های مخصوصی بعضی از کشورها درک میکنند البته و به همین راه میخواهند که در تفکر جوانان، در روحیه جوانان که امروز جوانان در حقیقت استفاده برنده اساسی شبکه‌های اجتماعی، یعنی استفاده برندگان یعنی تکنیک‌های معاصر هستند و از همین استفاده کرده اونها با واسطه هر گونه مواد و ویدیو و دیگر میخواهند که در تفکر جوانان سهم گذاشتن اون را به مقصدهای خود، به نیتهای خود روانه سازند و جوانان کشور خوشبختانه امروزها واقعا هم میتوانند که منفعت‌های ملی رو حمایت کنند، چون که من شخصا یکی از استفاده برندگان فعال شبکه اجتماعی هستم و جوانان گروه اوانگارد که تمام اعضایان ما جوانان میباشد، زیاده از 20,000 نفر، البته آنها نیز استفاده برندگان شبکه اجتماعی هستند. ما از روی تحلیل هایمان مشاهده میکنیم که امروز جوانان ما در واقع زنده دل شدند. در واقع جوانان ما از جوانانی که 10 سال پیش، 20 سال پیش، 30 سال پیش بودند با کلی فرق میکنند. منفعت‌های ملی خیش رو در واقع حمایت میکنند. وقتی که من مشاهده میکنم در شبکه اجتماعی یگان مقاله و یگان نوار غرضناک رو بر ضد سیاست حکومت کشور یا اینکه بر ضد ارزش‌های ملی ما زیر اون البته مشاهده میکنم که چگونه جوانان ما عکس العمل نشان میدن، در حقیقت از منفعت‌های ملی، از منفعت‌های دولت و حکومت خیش حمایت میکنن. این فکر میکنم که اگر که ما چقدرتر اندیشه کنیم بهترین موفقیت و بهترین دستاورد دوران صاحب استقلال ما است که جوانان ما الکی یک حسی ملی دارن، یک هویت ملی دارن و میتوانند که ارزش‌های دولت خود را حمایت کنند. چطوری که شاعر میگه جوانانند هم معمار و هم نقاش آینده، سزاوارند بر امروز و بر فردای سازنده، با علم و با عمل در زندگانی عاقل و دانا فداکارند در آبادی این ملک پاینده. البته طبیعی است که یگانه نیرویی که در راستای همه گونه گویم که پدیده های نامطلوب میتواند جوانان ما را از آسیب پذیری نگه دارد، این همین بلند بودن غرور ملی، افتخار ملی، هویت ملی، خودشناسی ملی می باشد. و فکر شما امروز از کدام راه و وسیله ها می باید استفاده کرد که ما جوانان وطن را، همسالان خود را توانیم در همین روحیه تربیت کنیم؟ باید ما امروزها خوشبین باشیم، چون که تمام مشکلات، تمام آن
проблемае ки имрӯз аст мо бояд дарк кунем ки он давра ба давра, зина ба зина яъне ки мегузарад. барои ин фикр мекунам ки боз доштани дониши хуб, чунки илм як баҳрест ва агар ҳар рӯза мо мутолиа кунем, агар ҳар соата мутолиа кунем, албатта ба охири он намерасем, аммо метавонем ки дониши худро анамо зиракии сиёсие ки ҳамарӯза аз ҷониби роҳбари давлат қайд мешавад, онро мукаммал созем ва тамоми он вақте ки шахс донишманд бошад, вақте ки шахс соҳиби илм бошад, чӣ илми динӣ, чӣ илми дунявӣ, ман фикр мекунам шахсан ки ӯро ягон кас наметавонад ки аз роҳи хуб, аз роҳе ки дар ҳақиқат созандагист ба дигар тараф гардонад. барои ин бояд мо талқин кунем ки ҷавонон бештар ба китобхонӣ майл кунанд, ҷавонон бештар ба илмомӯзӣ майл кунанд ва ҷавонон бештар ба омӯзиши таърихи гузаштаи худ, таърихи ниёгони хеш такя кунанд, чунки мо бисёр таърихи пурғанова дорем ва метавонем ки такя ба он албатта бо илмҳои замони муосир тавонем ки кишварамонро ба кишвари тараққикардаи дунё табдил диҳем. як идея бояд дар тафаккури ҷавонони мо бошад ки ҳеҷ вақт фикр накунад ки хаста мешавад, ҳеҷ вақт фикр накунад ки рӯафтода мешавад. ҳамеша барои роҳ ба сӯи муваффақият, роҳ ба сӯи музаффарият бо анамон як энергияи ҷавоние ки дар вуҷуди худаш аст ҳаракат кунанд ва боварӣ дорам ки ба ҳаракат бо чунин энергия мо ба як дастоварди хубе ноил мегардем. ҳар як нафар бояд худашро ватандор, ҳар як нафар худашро бояд масъул ҳисоб кунад. ҳеҷ кас набояд худашро бетараф ё ин ки шахси берун аз ҷомеа ҳис кунад. беҳтарин дастоварде ки мо имрӯз дорем анамин тенҷиву оромию осоиштагию сулҳу субот аст ва тенҷиву оромӣ як муҳаррики пешбарандаи тамоми соҳаҳои ҷомеа мебошад, чунки агар сулҳу субот набошад саноат пеш намерад, сулҳу субот набошад илм пеш намеравад, сулҳу субот набошад фарҳанг пешрафтан як тараф истад аз байн меравад. ва боварӣ дорам ки мо ки беҳтарин дастовардро дорем, яъне сулҳу суботро дорем, дигар дастоварҳо низ пайи ҳам ба мо муяссар мегардад. ба фикри шумо имрӯз чӣ роҳу ҷодае ҳаст ки бо рӯи даст гирифтани он мо боз ҳам метавонем барои иттифоқ кардани ҷавонони худ ва аз як гиребон сарбаровардани онҳо ва роҳнамо кардани онҳо барои пешрафти ватан, гулгулшукуфии диёрамон тавонем саҳм гузорем? таъсиргузортарин роҳ ва усул ин албатта такя намудан ба ҷавонон аст ки имрӯзҳо ҳукумати кишвар инро пеша кардааст ва василаҳои дигар фикр мекунам ки ҳамкорӣ кардан бо ҷавонон, дастгирӣ намудани ҷавонон дар тамоми ҷодаҳо, боз ҳам аз ин зиёдтар фаъол намудани онҳо, дастгирӣ намудани идеяҳои ватандӯстонаи ҷавонон фикр мекунам ки метавонад ки дар он роҳ яъне ки саҳми бисёр хуб гузорад. албатта мо ки ман ки роҳбари гурӯҳи ҷавонони авангард дар ҷумҳурии Тоҷикистон мебошам, мо тасмим гирифтем ки шумораи аъзоёни гурӯҳи ҷавонони авангардро то охири соли 2020 ба 50 000 нафар расонем ва ин аллакай зиёда аз як баробар шумораи аъзоёни мо зиёд мешавад. боз фаъолиятро дар анамин сам дар яъне ки ҳамкорӣ бо ҷавонон ҷоноктар намоем. боз кӯшиш мекунем ки бо анамон имконоте ки мо дорем идеяҳои ҷавононро дастгирӣ намуда, анамон пешниҳодҳои ҷавононро дастгирӣ намуда, пешниҳодҳои худамонро ба воситаи анамин иттиҳоди худ яъне гурӯҳи худ ба дар ҳамкорӣ бо мақомотҳои дигар амалӣ гардонем. ман фикр мекунам ки бисёр ба маврид аст ки ман имрӯз аз фурсати муносиб истифода бурда миннатдории гурӯҳи ҷавонони авангардро барои ҳамкорӣ, барои дастгирӣ, барои фаъолият намудан, барои дастгирӣ намудани сиёсати ҷавонпарваронаи ҳукумати кишвар ба вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон, ба кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон, ба кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, ба кумитаи кор бо занон, кумитаи дин, танзиму анъана ва ҷашну маросимо, ба
мақомот иҷроия ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе, мақомотҳои иҷроия ҳокимияти давлатии вилоятҳо, шаҳру ноҳияҳо барои дастгирӣ намудани ҷавонон, барои ҷонибдорӣ намудани идеяҳо, барои дастгирӣ намудани анамон лоиҳаҳо, чорабиниҳои гурӯҳи ҷавонони авангард мехоҳам ки расонам. Ва воқеан ҳам дастгирии онҳо аст ки имрӯз мо тавонистем ки дар ин ҷода фаъол бошем ва яке аз гурӯҳҳои фаъолтарини ҷомеа бошем ва ҳамзамон дар оид ба фаъолияти гурӯҳи ҷавонони авангард барои гузоштани он дар таърих, барои ба наслҳои минбаъда мо 2 адад китоби худро ба нашр расонидаем ки қисмати дуюми он ки бисёрам фарохтар асту тамоми ҷабҳаҳои онро дар бар мегирад. Ман ҳамчун таҳиякунандаи китоби гурӯҳи ҷавонони авангард ки тамоми паҳлӯҳои фаъолияти гурӯҳи ҷавонони авангардро мухтасаран дар бар мегирад ки зери таҳрири шахсиятҳои бонуфузи соҳаи илми кишвар ва соҳаи кор бо ҷавонони кишвар гузаштааст, мехоҳам ки ба шумо тақдим намоям. саломат бошанд. воқеан аз гуфтаҳои шумо чунин хулоса баровардан мумкин аст ки ҷавони имрӯз бояд аз худ боварӣ дошта бошад ва танҳо дар асоси анамун боварӣ, дар асоси иродаи қавӣ ки ман аз суҳбати шумо бисёр эҳсос кардам ки анамин шумо пеш аз ҳама боварӣ доред, иродаи қавӣ доред. ҳар як ҷавони ватан, ҳар як ҳамсоли мо бояд анамин ҳар кореро ки барои худ ихтиёр мекунад пеш аз ҳама бояд боварӣ дошта бошад ва маҳз анамин боварӣ метавонад ки ҳамсолони моро дар тамоми соҳаҳо тавонад муваффақ созад. саломат бошед. бори дигар барои ширкат дар барнома аз шумо ташаккур мекунем. бинандаҳои арҷуманд ёдовар мешавем ки дар барномаи навбатии суҳбати рӯз як суҳбати бисёр хосе доштем бо яке аз ҷавонони ватандӯст, роҳбари ҷавонони авангард дар ҷумҳурии Тоҷикистон Фирӯз Қодирзода. ва дар анҷоми суҳбат аз номи худ, аз номи ҳамсуҳбатамон ва аз номи кулли ҷавонони кишвар чунин мегӯям: ман давоми рӯзгори рафтагонам, ман нишони одамони бенишонам, ман ба ҳар як аскари аз ёд рафта ёдгори бегазанди ҷовидонам. ман ҷавонам, ман ҷавонам, ман ҷавон. бо умеди фаъолӣ аз ин беши ҷавонони диёр, ҳамсолони мо ва саҳмгузории аз ин беши онҳо дар пешрафту шукуфоии ватани азиз Тоҷикистони маҳбубу ба ҷонбаровар барномаи имрӯзаро ҳусни анҷом мебахшем. комёбу тансиҳат ва сарбаланд бимонед.